Ё дилбардорӣ ба гуфтосед меҳам ту? Аниқ ми? Ҳамин бача дӯст медорӣ то ми? Э, раҳмат, раҳмат. Маҳмудхон бисёр додари наздики мо, ки ҳамеша кӯшиш мекунад, ки беҳтарин корҳое кунад, кӯшиш мекунад, ки ҳама сирҳои ҳамин санъаткорро халқ ба гуфта тиёд. Ба наздики ягон сиру асрорам намемонад. Намондост. Намондосан. Аз пушти анами Маҳмудхон агар барномаҳои надидагӣ бошедон, кадом ҳофиза, кадом санъаткора сиру асрораша донистан хоҳедон, марҳамат, бинедон ютуб канали Маҳмудхон Аҳрорӣ. Ин реклама, рекламаи бепул шуд. Як қарсаки баланди шумо барои Маҳмудхони мо. Зинда бошед, зинда бошед. Ҳама чиз ба зӯрамо мерасад, лекин ҳамин рекламаи Гуласал Пулотова зӯрамо намерасад. Қарздор нашавам гуфта, сал як қарсаги баланд барои хоҳари азизу олиқадри ман Гуласал Пул.